пеш аз ҳама бояд гӯям, ки аслан ман аз аввал фикр мекардам, ки ин даъвое ки намояндаҳои зиёёни Тоҷикистон бар зидди рӯзномаи мо ва журналисти мо карда буд, чандон дуруст набуд, чун мо вақте ки ин матлабро чоп кардем, пеш аз ҳама як масъалаи хеле муҳим барои ҷамъияти мо мехостем бардорем, ки умуман зиёён дар ҷомеаи тоҷикистонӣ мақсади худро, яъне нақши худро бозӣ намекунад мутаассифона. яъне ки ба назари мо дар ин шароите ки мо имрӯз қарор дорем ва умуман дар ҳар як марҳилаи таърихӣ, зиёён бояд ба мардум роҳи ба пеш рафтанро бояд нишон диҳад ва ба ҳукумат бояд хатоҳои ва нуқсонҳои ҷомеаро бояд нишон диҳад. мутаассифона ин гуна нест ва дар он матлабам навишта будем, ки он вохӯриҳои солонае ки масалан президенти ҷумҳурии роҳбари давлат бо зиёён мегузаронад ва интизор мешавад, ки зиёёни мо дар бораи проблемаҳои мавҷуда дар ҷомеаи тоҷикистонӣ ҳарф бизананд, мутаассифона ин пешниҳодҳою ин проблемаҳоро намешунаванд. аксарияти намояндагони зиёӣ ки дар он вохӯриҳо иштирок мекунанд, бештар дар бораи проблемаи худ, дар бораи китобҳои худ ҳарф мезананд ва ягон чиз аз президент илтимос мекунанд. яъне ки на дар бораи дарди мардум гап мезананд, балки дар бораи проблемаи дардои шахсии худ. ин нодуруст аст ва мақсади асосии он матлабам ҳамин буд, ки зиёёни мо бештар масъулияти худро дар назди ҷомеа ҳис кунанд ва ба он вазифаҳое ки бояд иҷро кунад, бояд иҷро кунад онро. афсӯс, ки ин матлаби мо баъзе намояндагони аслан гӯем роҳбарони баъзе созмонҳои эҷодии мо нодуруст фаҳмиданд ва барои як калимае ки мо ҳам онро гуфта набудем, балки доҳии пролетариати ҷаҳон Ленин гуфта буд, ба он часпида моҳияти асосии масъаларо яктараф монда ба ин часпиданд. хоб фикр мекунам, ки яъне ки ин бархурди нодуруст буд ва фикр мекунам, ки хубтар мешуд агар оно ба баҳс, ба дискуссия ҷалб мешуданд, фикрҳои худошонро, мавқеи худошонро мегуфтанд ва дар рӯзномаи мо, дар дигар рӯзномаҳо ҳамин баҳсе, ки роли интеллигенсия дар тоҷикистони имрӯза чӣ аст, сар мешуд. мутаассифона ин хеле нашуд. оно ба суд муроҷиат карданд ва хоб суд вақте ки ба суд муроҷиат карданд, боз ҳам мо умедвор будем, ки суд ин даъвои ба назари мо беасосро дастгирӣ намекунад, лекин мутаассифона ин хеле нашуд. дастгирӣ кард, гарчанде ки қисман дастгирӣ кард. хоб мо ҳамчун шаҳрванди тоҷикистон ба қонун, ба суд бояд итоат кунем ва хоб азбас ки гуфтанд, ки як қисми маблағ бояд пардохт мекардем, онро сар кардем пардохт кардана ва радияро чоп кардем. хуб ин то ҷое дидем се варианти радияшон пешниҳод кардем ба интеллигенсияи тоҷик. ин ба он маъне буд, ки кадомашро интихоб кунанд, шумо расман чоп мекунеду ва ҳамхӯрия мекунед. агар ягонтаашро интихоб накунед чӣ мешавад? бале, мо аслан вақте ки гуфтанд, ки радия чоп шавад, мо нафаҳмидем, ки аз мо чиро талаб мекунанд. барои ҳамин аз адвокати даъвогарон пурсон шудем, ки мо чӣ бояд, ба кадом нуқтаи, ба кадом
чизи ҳамун матлаби худ мо радия нашр кунем. хуб гуфт ки якумаш он иқтибосе ки оварда будем чандон дуруст набуд. баъд ҳамун калимае ки ба ҳарфи г сар мешуд шояд Ленин чизи дигарро дар назар дошт. ва сеюм гуфт ки аслан Ленин интеллигенсияи буржуазиро дар назар дошт. мо хуб гуфтем ки бошад се варианти радияро чоп мекунем, бигзор интихоб кунанд кадоме аз оно маъқул шавад. агар маъқул нашавад, агар гӯянд ки боз ягон радияи варианти чорум шавад, боз фикр мекунем ки чӣ кор кунем. хуб дар умум устод ҳамин қазияе ки бигӯем Азия плюс бо ҳамон зиёён дошт, ин қадар тӯл кашиду пурсару садову доғ шуд ҳамин масъала, фикр мекунед дар озодии баён дар матбуоти тоҷик таъсири худро расон? агар расонда бошад, дар кадом шакл мусбӣ мебошад? пеш аз ҳама бояд гӯям ки ва мо бисёр афсӯс мехӯрем ки ин парванда аслан ҳам ба манфиати Тоҷикистон ҳам набуд ва бисёр мардум дар тамоми ҷаҳон, бисёр рӯзномаҳои расонаҳои хабарии ҷаҳонӣ ҳам дар дохили Тоҷикистон ҳам берун аз Тоҷикистон дар бораи ин парванда зиёд навиштанд ва мутаассифона бисёриҳо хандиданд ки дар Тоҷикистон ин гуна парвандаҳо қабул карда мешаванд. аслан ба назари ман бояд албатта ин парванда таъсири худро ба расонаҳои хабарии Тоҷикистон таъсир расонд ва фикр мекунам ки таъсири хуб набуд, таъсири бад буд. чун баъд аз он ки ҳам ин парванда ҳам парвандаи дигаре ки дар моҳҳои қабл, дар солҳои қабл буд бар зидди расонаҳои хабарии Тоҷикистон, ҳар як парванда журналистҳои Тоҷикистонро водор месозад ки боз ҳам эҳтиёткор бошад, боз ҳам масалан аз ибрози фикри худаш чиз кунад, худдорӣ кунад. аз як тараф албатта мо ҳам ина қабул дорем ки ҳар як журналист, ҳар як расонаи хабарӣ бояд масъулияти худро ҳис кунад ва бояд аз чорчӯбаи қонуни мавҷуда берун набарояд. лекин аз тарафи дигар журналистон вақте ки дар бораи камбудиҳои ҷамъият, камбудиҳои ҷумҳурӣ менависад, бояд озод бошад ва тавонад озодона фикри худашро бигзор вай танқидӣ бошад, озодона баён кунад. ҳамин вақте ки мо дар ҳамин 1-2 соли охир мо шоҳиди якчанд парвандаҳои додгоҳӣ бар зидди журналистон будем, бар зидди баъзе расонаҳои хабарӣ. фикр мекунам ҳар яки ин парванда ва аз ҷумла парвандаи зиёён бар зидди газетаи мо ба озодии сухан, озодии баён дар ҷумҳурии мо таъсири баъди худро расонд ва дар оянда журналистон боз ҳам дар вақти омода кардани матлаби худ боз ҳам эҳтиёткорона рафтор мекунанд ва шояд баъзе камбудиҳое ки ино мехостанд навиштанд, шояд нанависанд ва дар натиҷа на ҷамъияти мо, на кишвари мо, на ҳукумати мо, на халқи мо аз ин фоида намебинад.